салом алейкум дӯстони азиз, шоми ҳаматон ба хайр шодӣ бошад. чӣ хеле ки дидестен, ман ин видеоя бегаҳда ба навор гирифтестам шумода, барое ки кӯдако рӯзона намемонам видео кардан, овозаи шумай гӯем хонада, кӯдако шуханд, маҳдея намефаҳманд гапа. барои ҳамин ман хостум бегаҳ видео кунам, камтар суҳбат кунам, қадри шумо ба саволои шумо ҷавоб диём. дар таги комментариҳо бисёр савол мешавад дар бораи оили ки ма гӯем, оили ки ма мепурсанд чанд пул кор мекунӣ, а ютуб чанд қа мегирӣ гуфта. дар таги комментария рости гап унҷода намешава ҳар як таи шумо да нависам, лучи гуфтам ман видео мекунам, отдельно ҳамаша мефаҳмонам. ҳозираша ма а ютуб гӯем чанд қа ки одам худаш ҳаракат куна, блогер ҳамоқа пул кор мекунада. моҳе ки нағз кор кунам, ма 20 000 кор мекунам. моҳе ки агар пажлани да дер видео партом кам кор мекунам, 8 000 10 000 ҳами хел. не моҳи гузашта 20 000 рубл ма чиста ҳамин ютуб, даромади ютуб гӯем 20 000 рубл кор кардам. ин моҳ ак наметонам ҳозир богузара, бо мегумтона агар бо интерес натон боша. примерно ҳами қада 10 15 20 000 ҳозираша оиле ки ма ҳами қай бо хай оянда подписчико бисёр шавану просмотр бисёртар шава, бо гӯем видео агар бисёртар партома, бо бисёртар кор мекунам. дар бораи канал кушоӣ, чӣ када канал кушоем гуфта бисёр савол метиҳанд. дар ҳамин ютуб нависен мақсада чӣ хел када канал кушодан. бас канали Шаҳлои Наҷмиддин ҳаст, апай Шаҳло ки бисёр хубам фаҳмондагиянд. дар каналшон даромада 7 моҳа 8 моҳа видеои пештарашона тамошо кунед. дар канали ҳамин апай Шаҳло ҳаста ҳамин чизо Шаҳлои Наҷмиддин занед, дар ютуб меброя. даромада канал кушоя аям канали апай Шаҳло ёд гирен. баъд бо барои дальши канала пеш бурдан ягон блогери пешрафта реклама заказ мекунен, сообщество заказ мекунен, барое ки ман худам пул расход кардагиам дар каналам гӯем. канал худаш ба худаш пеш намерава, видеоя мекунен мепартоя, не ки ҳеч ки тамошош намекуна. ҳар як блогере ки пешрафтагия ба фикрам ман то қахай худман медонам, бисёри духтаракое ки мешиносам ҳамашон пул расход кардагиян каналошон. да пул ки расход кардагӣ бошанд ба ягон каса бепул ва ё реклама намекунам, барое ки чун пул расход кардагиян дар каналошон. шумоям камтар пул метиҳед ва ё шумоя реклама мекунанд дар каналошон. дигаро ай каналҳои шумо бохабар мешаванд, ай видеоҳои шумо бохабар мешаванд. баъд каналтон агар маъқулшон шававу видеотон нағз боша гӯем метроям подписатсия мекунанд, подписчикотон зиёд мешава. барои монетизатсия хуш кардан, барои пул кор кардан ай ютуб бояд шумо 1000 подписчик дошта бошен. якум гӯем да барои падоват кардан уже бояд шумо аввал 1000 подписчик ҷамъ кунен, 4000 соат ҷамъ кунен, баъд шумо метавонед монетизатсияда падоват кардан. ҳамин ҳама гӯем ҳамин чизое ки ҳозир ма гуфтестам, монетизатсия как падоват на монетизатсия, ҳамин хел чизо ҳамаш дар канали апай Шаҳло ҳастай. видеоҳош да гӯем ба гуфтани мо шумо намефаҳмед. ман агар ҳозир гап занам ки чихел кунен чихел кунен намефаҳмед, то видео набоша. видеора ман шароити кардан надорам. апай Шаҳло дар каналшон кадам мондагиянд, дороед марҳамат тамошо кунен, ёд гирен кадоме ки наметона. баъд иш дигараш зависид ай худи шумо. ҳай бояд видеои нағз кунен, бояд видеое кунен ки гӯем тамошобини худро мақсад ёбен шумо. бояд маям ай 2000 чанд кушодагием, 2000 ҳамин сол ма 2020 кушодагием канал, ма моҳи январ буд ма кушодагием. ма 3 конкурсда иштирок кардам, пули кам расход кардаги нестам. маям каналамда 3500 3000 2500 ам хеле пул расход кардаги будам. ҳама вақт шавҳар мая дастгирӣ кард, ҳама вақт мая шавҳарам гуфт ки чӣ конкурси боша ма пулша метиҳем иштирок занак. ма да ту боварӣ дорам, канали ту пеш мерава, мақсад зиқ нашав. ҳама вақт вақткае ки зиқӣ мекардам шавҳарам мая гӯем дилбардорӣ мекардану зиқшавӣ намемондан. ма да боварӣ доштам, просто гуфтан ма да боварӣ дорам, ту метонӣ, ай дасти ту мебиёя, ҳаракат кун, каналта пеш бар, гапи ҳеч кия гӯш накун. ма ҳамиҷая ма да бардам, ма қаддам гуфта ҳама вақт гӯем дилбардорӣ мекардан, ҳама вақт мара гӯем вай мекардан. чӣ конкурсе ки мешид, ма да пул медоданд ки рав иштирок ку,
андем канал та пеш бар, зиқ нашав гуфта. вақте ки дар канал пул расход мекунӣ, канала наметони партоида, запросто агар ки пул расход накунӣ, запросто метони ай канала даст кашӣ. Например, ма худам да, агар ки ма дар каналам пул расход намекардам, аввал ай шавҳарам пул намегирифтам, чанqa пул расход намекардам, мумкин ки як кас ду кас менавист ягон гапи безеб, зиқ мешидам, мегирифтам удалид мекардам. Не ки ма пул расход кардагӣ ки будам, ба хотири пули расход кардагим дилам сӯхт, гуфтам ма иқа пул расход кардагим, иқа вақт ма расход кардагим, иқа видео кардам, меҳнат кардам, ҳеҷ фоидаша набидам. Ба хотири як тада одаме ки менависанд як гапи негативна менависанд, ба хотири якду одаме ки ай худо дурану гӯем дил як бандаи худоя хафа мекунанд, намедонанд ки дил як каса хафа кардан чи қа гуноҳи баланд, чи қа гуноҳи калонай, гарчанде ки вай одам гунаҳгорам боша, ти немееш права вая хафа кардан, да та ҳақ надори як каса хафа кардан. Та агар гапи нағз, гапи гӯем ҳамчун апа, ҳамчун хоҳар агар ягон сухан дошта бошед, ягон насиҳат дошта бошед, навис хоҳарҷон инаи корот инаи хелай, ё апаҷон инаи корот инаи хелай. ҳеҷ вақт дағалона ислом та иҷозат надода ки ту дурои як каса ҳақорат кунӣ ё гапи бад нависӣ. барои хеле одамо даже нестоит да, ҳозир камтар ӯзи фикр мекунам, механдам ба ҳоли худам ки ҳамон вақто ма беақл будам ки фикр мекарда, зиқ мешидам, мешитам гиря карда. барои ҳами хеле одамое ки ҳами хеле гапҳо менавистанд. ҳозир яки иншоаллоҳ ки ба дастгирии шавҳарам, ба ҳами қагӯем дастгирии шумо подписчикои азиз, оное ки бисёр моя дастгирӣ мекунанд, гапҳои нағз менависанд, канали ма ҳар рӯз то рӯз нағзтар пеш рафтестай, гӯем ҳар моҳ уже доходаш баланд шидестай канал ма. бояд бори дигар мегӯм ки доходи канал зависит аз соҳиби канал. гӯем ма агар ки видео напартовам, пул кор намекунам. имрӯз агар видео напартовам $10, $8, гӯем ай $10, $8 мемонам мумкин да. пага напартофтам бо ҳами хел, ду рӯз напартофтам уже ай 1000-2000 рубл мемонам. барои ҳамин ҳаракат карда гӯем ҳар рӯз видео кардан дар кор, ҳар рӯзам натонен як рӯз, баъд ақаллан видео карда парофтан дар кор. баъд оста оста ки вақти пул кор мекуна канал, шумо мегӯед мақсад як рӯз видео напартовем, мақсад аймақа пул мемонам, биё ҳаракат карда мекунам ам видео гуфта худтон уже ҳаракат мекунем. вақте ки канал пул кор, мақсад пул кор мекуна, пул мегирин ҳар моҳай канал, вақтон барои иш ҳаракат мекунен. бо дигар чи савол буд? яду духтарака ки канал кушоира ёдте гуфта вай кардаги буданд, ман қадишони қа гап задам, намедонам фаҳмидан нафаҳмидан. рости гап қа вақти бисёрам надорам ки ман мақсад ҳар як кадоми шумоя канал кушоира ёдтиюму чӣ хел видео монтаж, чӣ хел видео вай кардан, загрузит кардан. баъд як духтараки дигар навистагӣ буд ки видео загрузит кардан дар ютуб ба плай ай шуди телефонтон мегира ё ки чӣ. Не, духтаро, видео загрузит кардан абсолютно бесплатно, да, абсолютно бесплатно. ин ҳамин интернет дар кор мешава. интернете ки интернеттон бояд безлимит боша ё ки мегабайт кати фарқ надорад. гӯем да, агар мегабайт боша, мегабайт нагӯем, як видео загрузит кунам ма 2 гига мегира, 2 гига кати ё 1.5 гига ё ки 700 мегабайт кати загрузит мешава. интернет ма безлимитай, гӯем без разница чанд гига мегирам, мада фарқ надорад, ман мегирам загрузит мекунам. ин беплай пул намегира, ашоти телефонтон а ягон читон пул намегира, агар ки интернеттон безлимит боша ё ки мегабайттонам бисёр боша, например 30 гига боша ё ки 20 гига боша, як видео загрузит кардан максимум 2 гига мегира, агар видеои дурдароз боша. баъд видеои шумо бояд максимум 10 ай 10 боло боша. агар влог боша, ҳаракат кунед ай 10 боло кунед влоготона. агар ки рецепт боша, хай рецепт ин по желании шумо ҳай. рецепт кунед, ба ҳаракат кунед дар рецептови каналотона реклама кунед. агар ба забони русӣ каналотона пеш барен, ҳами хел каналое ёвен, дар ҳамон канало худтона реклама кунед. барое ки влогови канало тамошо намекунанд рецептора. ма например худам агар дар канали худам рецепт партом, тамошо намекунанд. агар рецепта тамошо мекарданд, ма влог намекардам. ма да хубтар беҳтар буд ки рецепт партому, мақсад рӯзи дар рӯз авора нашавам барои влог.
неки тамошо намекунам ба хотири подписчикои ма ки влога нағз мебинам, барои ҳамон ма ҳаракат мекунам, влог мекунам, ягон чиза дар влогом мефаҳмонам, ягон ҷо рафтаги ма нишон медиҳам, ҳаракат мекунам як чизи фоиданок ба подписчиком нишон диҳам, як чиза ёдшон диҳам, ё ягон чиза намедонам. хулоса гап ки ягон чизе мекунам ки маъқулшон шава. барои ки ман чанд боро влог рецепт када партофтагиём, рецепта аҳамият наметиҳанд. мумкин 1000-2000 просмотр шава, меқади тамом стоп мешава. влог кунам уже 10 соата 3000 просмотр мешава, уже одамое ки интересоваться мекунанд медонам ки рецепта нағз тамошо намекунанд, барои ки ози дар ютуб беҳад рецепт бисёрай. гӯем агар ки мара ягон чи рецепт ягон чи дар кор боша, мезанам дар ютуб чанд намудош мебироя, медром тамошо мекунам да, например намешинам да ягон каса подписация када нигоҳ када кай вай рецепти чира мекуна мақсад, медром дар ютуб любой хел рецепта меёвам. А влог ин зиндагӣ ҳар кас ҳар хелае, например як кас дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунад, як кас дигар дар Россия зиндагӣ мекунад, як кас дигар дар як шаҳри дигари Россия, дар Москва, например дар ҳар куҷо зиндагӣ ки мекунанд, зиндагӣ ҳар кас ҳар хелае, ай ҳар кас ҳар хел опыт мегирем. барои ҳамин раҳмат ба он духтаракое ки мая дастгирӣ мекунанд, апоҳо, хоҳаро, модаро. Ман медонам дар канали ма занакҳои калоне ки ранги гӯем чени очаман, мумкин наючам 1-2 сол майда бошанд, ҳамчун модар мешаванд, мада яхел вақта ягон хел маслиҳат метиҳанд, насиҳат мекунанд. хела миннатдор мешам, хела хирсанд мешам ки чӣ қадр занакҳои гӯем калонсол маро тамошо мекунанд, гӯем вақти хичона сарф када видеои маро тамошо мекунанд, беҳад хирсанд мешам. баъд хоҳаракое ки маро беҳад суханои нағз менависанд, бовар кунед хиёл мекунам ки ягон одами наздик ман вақте ки менависанд чӣ қадр суханои нағз, даҷи гӯем дар ин видео ма гуфта наметавонам ки чӣ қадр суханои нағз ва ё менависанд. раҳмати калон, чӣ қадр шумо одамои дил соф ҳастед, чӣ қадр одамое ки меҳрубон ҳастед, ки меҳрубонии худтонро дариғ намедоред, дили як каса хирсанд мекунед. бовар дорам ки шумо ай мақсад дили як каса хирсанд кардан чӣ қадр савоби калона, ай гап бохабарен ки дили як каса хирсанд мекунед. раҳмати калон ҳаматонда. хулосаи гап ки ман ҳамин саволое ки дар зеҳнам омад, ҳозир ман ягон чиза нанавистам, хостам камтаракам боша шумо дар ҷавоб гӯём дар ҳамин саволотон. бо ягон саволтон боша дар тагои видео нависен, ҳамин хел бо оянда ягон хел видео мекунаму ҳаракат карда ба саволотон ҷавоб метиҳам. оқа вақти бисёр надорам, мутаассифона ки ҳамаи комментариё даромада ҷавоб дим, яхел вақто хай меша вақт медорам ҷавоб медим, яхел вақто хай кӯдакдор занак ҳамия ки рӯз то бега ҳаққати кӯдако авора мешай, бо пухта пазай гӯем уборкаву шустушӯи ҳамияй вақт намешава. бо телефонам хай зиёну зарараш бисёри бада, ҳаракат мекунам кам истифода барам телефона. ҳамин видеома ки партофтам мемонам ячеда ягон корма мекунам, ягон чӣ мекунам ки гӯем бисёр вақтам дар телефон нагзара ки зарараш бисёрай. ҳамин ба фикрам саволо буд, дар зеҳнам ягон савол наомадестай. боқӣ ҳаматон қадри хайри хуш мекунам. бо чӣ саволе дошта бошен дар таги комментария нависен. иншоалло ки видеои оянда дар саволотон ҷавоб мегардонам. раҳмат ки тамошо мекунед видеои моро, раҳмат ки дастгирӣ мекунед. бо дастгирии шумо мо мақсад пеш мерем, ҳар рӯз як қадам. то видеоҳои оянда дӯстони азиз, сарбаланду хонаобод бошед. худо нигаҳбонатон.